ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Ҷангори вазни сабук UFC Пэди Пимблет дар муҳорибаи Конор Макгрегор зидди Макс Холлоуэй прогнози худро дод. шахсан ман фикр мекунам ки аз сабабе ки муҳориба дар вазни нимёна мегузарад, Конор Максро нокаут карда метавонад. бисёриҳо ба ғалабаи Макс боварӣ доранд ва агар ки муҳориба то раундҳои охир равад, пас ҳамон вақт бале, эҳтимолан Макс ғолиб шуда метавонад. Конорро дар стойка мезанад, чунки тобоварии Холлоуэй хубтар аст. Лекин чӣ гуна ки ман қайд кардам, аз сабабе ки муҳориба дар вазни нимёна мегузарад, барои Конор ин хубтар аст. Чарлз Оливера коре кард ки Макс Холлоуэй барои вазни сабук майда ба назар расид. акнун тасаввур кунед ки дар вазни нимёна назар ба Макс Конор чӣ гуна калонтар менамояд, гуфтааст Пимблет. Хотиррасон мекунам ки муҳориба байни Конор Макгрегор ва Макс Холлоуэй аллакай рӯзи 12 июл дар турнири UFC 329 мегузарад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. агар шумо кирм дошта бошед ё ки ягон аъзои оилатон, фарзандотон кирм дошта бошанд ва намедонед ки чӣ хеле ин кирмҳоро нест кунед, ширкати шифофармо ба шумо равғани Вормексида тавсия медиҳад ки ин равған 9 намуд кирми одама нест мекунад ва ҳамчунин дигар паразитҳои одама несту нобуд мекунад. барои заказ кардани равғани Вормексид ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва ширкати шифофармо ба ҳама ҷо ба шумо доставка мекунанд. довталаб барои камарбанди вазни нимёна UFC Иен Гери гуфт ки Ислам Махачевро шикаст дода камарбандро аз ӯ мегирад. ман фикр намекунам ки Ислам тарафҳои сусти бисёр дорад, лекин ӯ ягон вақт бо чунин ҷангори қадбаланд ба монанди ман вохӯрдагӣ нест. ӯ ягон маротиба бо чунин ҷангори чолок ба монанди ман вохӯрдагӣ нест. ӯ ягон вақт бо чунин рақибе вохӯрдагӣ нест ки ба монанди ман дистансияро хуб идора кунад, малакаҳои сатҳи баланди мужзанӣ дошта бошад ва бо сари худ ҳаракат карда тавонад. ва боз ҳимояи текдаунҳои маро фаромӯш кардан дар кор нест. шояд ӯ маро ба замин меафтонад. умедворам ки ӯ ин корро мекунад, чунки ман ба тамоми ҷаҳон нишон додан мехоҳам ки ӯ маро бо тариқи усул шикаст дода наметавонад. ман ба тамоми ҷаҳон нишон додан мехоҳам ки аз замин ба по хеста метонам ва ман ба тамоми ҷаҳон исбот кардан мехоҳам ки ӯро дар гӯштин шикаст дода метонам. фарқ надорад ки ӯ чӣ қадар сол ин чизро тамрин мекунад. оё ӯ устоди варзиш оид ба самбо ҳаст ё не? ман ният дорам ки сари ӯро зери замин карда камарбандро аз ӯ гирам. ман тахти ӯро мегирам, ғалабаҳои пайдарҳами ӯро ман мекунам ва то абад шахсе мемонам ки нагузошт ки Махачев ба таърих шомил шавад, гуфтааст Гери. хотиррасон мекунам ки айни замон Ислам Махачев дар ташкилоти UFC 16 ғалабаи пайдарҳам дорад ки танҳо ӯ ва Андерсон Силва ин корро карда тавонистанд. ва агар ки Махачев дар муҳорибаи навбатии худ ғалаба ба даст биёрад, пас ӯ рекордсмен мешавад ва аввалин ҷангвар дар таърихи UFC бо 17 ғалабаи пайдарҳам хоҳад шуд. лекин чӣ гуна ки мебинем, Иен Гери намехоҳад иҷозат диҳад ки Ислам Махачев чунин рекордро гузорад ва ӯро манъ кардан мехоҳад. Гери ин корро карда метавонад ё не рӯзи 16 август дар турнири UFC 330 маълум мешавад. лекин рақиби пешинаи Ислам Махачев Арманд Сарукян ба ин чиз боварӣ надорад. Иен Гери зарбаи хуб дорад. фикр мекунам ки дар стойка ӯ проблема сохта метавонад. лекин Ислам вақт барои гузаронидани текдаунро хеле хуб ҳис мекунад. Махачев ӯро ба замин меафтонад ва эҳтимолан ӯро дар сеюм ё чорум раунд нафасгир мекунад, гуфтааст Сарукян. ногуфта намонад ки ҳам Ислам Махачев ва ҳам Иен Гери танҳо як мағлубиятӣ дар карьераи худ доранд. Махачев дар муҳориба зидди Адриано Мартинс, Гери бошад дар муҳориба зидди Шавқат Раҳмонов. акнун рӯзи 16 август яктои аз онҳо бори дуюм шикаст мехӯрад. турнири UFC 330 рӯзи 16 август дар Филаделфия дар майдони Xfinity ба нақша гирифта шудааст ва муҳорибаи Махачев зидди Гери муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. дӯстон, худи шумо бо суханҳои Арманд Сарукян розӣ ҳастед ё ба фикри шумо Гери Махачевро манъ карда метавонад? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.